расман варзигари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов бо рекорди 13-0 ва варзигари бразилӣ Хосе Мария бо рекорди 40-0 рӯзи 29 октябр дар турнири Bellator 287. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 280, реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов ва дигар ҷангварони машҳур дар ғалабаи Ислам Махачев ва фикр ақидаҳои худи ман оиди муҳорибаҳои асосии турнири UFC 280. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. оғоз мекунем аз муҳорибаҳо. аз муҳорибаи Муҳаммад Мукаев зидди Гордон Малколм. ин муҳориба барои Муҳаммад муҳорибаи вазнин шуд. аммо ин муҳориба феъли Муҳаммад Мукаевро нишон дод ки дар вақти душворӣ таслим намешавад ва дар сеюм раунд роҳи ҳалли масъаларо пайдо карда аз як мавқеи оддӣ ба усул баромада ва ғалаба бо тариқи усул ба даст оварда рекорди худро 9-0 кард. боз як муҳорибае ки бисёриҳоро ба ҳайрат овард, ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Билол Муҳаммад ва ҷангвари бебоғ бо рекорди 15-0 Шон Бреди шуд. дар ин муҳориба мутахассисо ба ғалабаи Шон Бреди боварӣ доштанд, аммо Муҳаммад ҳамаи онҳоро, ҳамаи мухлисони ММА-ро ҳайрон кард. ӯ дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. Билол Муҳаммад ва нокаут аҷоиб, чунки Билол Муҳаммад дар UFC ҳамагӣ як нокаут дошт ва ҳамон ҳам 6 сол пеш рух дода буд. дигар ҳамаи ғалабаҳои ӯ бо қарори доваро буданд. Билол Муҳаммад бо ин ғалабаҳои пайдарҳами худро 9 то кард. а барои Шон Бреди боша ин аввалин мағлубият дар карьераи профессионалиаш шуд. муҳорибаи Бенил Дарюш ва Матеуш Гамродро ман сахт интизор будам, чунки ғолиби ин муҳориба сазовор аст ки довталаб барои камарбанд шавад. ва дӯстон, ин муҳориба нишон дод ки Дарюш дар сатҳи дигар аст, а барои Гамрод боша ҳоло барои камарбанд ҷангидан барвақттар аст. Бенил Дарюш ғалабаи сазоворона ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами худро 8 то кард. муҳорибаи баҳзнок дар вазни 61 килограмм. дӯстон, ман намегӯям ки муҳориба чӣ гуна гузашт, дар умум гап мезанем. ростӣ ман аз Шон Омели зидди Пётр Ян чунин баромад интизор набудам, аммо Шон Омели маро ва на танҳо маро фикр мекунам ки бисёриҳоро ҳайрон кард, аммо бояд ҳақиқатро гуфт ки ӯ дар ин муҳориба ғолиб нашуд. бале, доваро ғалабаро ба ӯ доданд, аммо ман фикр мекунам ки Пётр Ян ғолиб шуд. бале, муҳориба наздик буд, аммо на ба фоидаи Шон. аммо дӯстон, бояд гуфт ки дар ин ҷо Шон Омели гунаҳгор нест. чунин корҳо мешавад. барои ҳамин мухлисони Пётр Ян зиқ нашавен. муҳорибаи Стерлинг ва Дилашов. дӯстон, ростӣ ман маҳз чунин муҳориба интизор будам ва боварӣ доштам ки Стерлинг дар дуюм раунд ғолиб мешавад. барои чӣ? барои оне ки вақти Дилашов гузашт, Стерлинг ин хуни нав аст, стили нав ва мактаби нав аст. муҳорибаи асосии турнир Ислам Махачев зидди Чарлз Оливера. оё ман чунин ғалаба интизор будам? ростӣ не дӯстон, ман ба ғалабаи Ислам Махачев боварӣ доштам ва барои чӣ сабабҳоша дар наворҳои гузашта гуфта будам ки чӣ гуна Кевин Ли Чарлз Оливераро дар назди сетка идора карда буд ва Махачев низ ин корро карда метонад. аммо чунин баромад аз Ислам ман интизор набудам. ӯ дар ҳақиқат ҳамаро ҳайрон кард. аммо бояд гуфт ки Оливера ҷангвари дурахшон буд ва мемонад ва ӯ ҳоло ҳам барои дигар ҷангварон хеле хатарнок аст. барои ҳамин мухлисони Оливера зиқ нашавен. дар ҳама ҳолат Чарлз Оливера инсони хуб ва ҷангвари хеле сахт аст. а Ислам Махачев боша баъди чунин муҳорибаи дурахшон барои худ рақиби нав ёфт ва ин чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский аст ва фикр мекунам ки муҳорибаи онҳо яке аз беҳтарин муҳорибаҳои соли 2023 хоҳад шуд. мо ҳамаи ғолибшудагон ва мухлисони онҳоро табрик мекунем. акнун мегузарем ба пулҳои коркардаи ҷанговаро. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $1 миллион 32 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Чарлз Оливера боша $1 миллион 290 ҳазор доллар. пулҳои коркардаи Алҷамин Стерлинг $670 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Тиҷет Дилашов боша $120 ҳазор доллар. пулҳои коркардаи Шон Омели $465 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Пётр Ян боша $270 ҳазор доллар. пулҳои коркардаи Бенил Дарюш $310 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Матеуш Гамрод боша $80 ҳазор доллар. пулҳои коркардаи Билол Муҳаммад $360 ҳазор доллар,
пулҳои коркардаи рақиби ӯ Шон Бреди боша $50,000. Пулҳои коркардаи дигар ҷангварҳо дӯстон дар рӯи экранҳои шумо. Акнун мегзарем ба реаксияи ҷангварон дар ғалабаи Ислам Махачев. Ҳабиб Нурмагомедов. ма бисёр чемпионҳо ва ҷангварҳои сатҳи чемпиониро дидагиам, аммо Ислам аз ҳамаи онҳо шарафмандтар аст. аз аввал падарам ва баъд худи ман чанд маротиба гуфта будем ки Ислам аз топҳо дида топтар аст ва мо ҳамамон дирӯз ин чизро дида тавонистем. дар ҳамаи ин корҳо аз ҳама ҷолибаш ин аст ки ҳамаи кор нав оғоз шуд. барои ту хеле шодум бародар, ту барои ин кор роҳи дарозро тай кардӣ. чемпиони ҷаҳон дар вазни сабук оид ба бокс Девин Хейни. алҳамдулиллоҳ. варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов. шоҳи вазни сабук Ислам Махачев. ҷангвари машҳури ACA Юсуф Раисов. ин бачаҳо беҳтаринанд. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арманд Сарукян. табрик Ислам Махачев бо баромади хуб. ҷангвари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов. боварии мураббӣ ба шогирди худ. ҳар як варзигар орзу мекунад ки мураббии арзанда ва дастаи арзанда дошта бошад. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ба ҳамаи шумо барои дастгириҳоятон ташаккур мегӯем ва миннатдории худро мерасонем ва ба шумо сарбаландӣ ва хонободӣ орзумандем. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.